салому алейкум бародарон хӯарон подписчикам акаса сози хубем бисёр мада менависанд ки акаи Руслан мо чӣ хел спонсор мешавем подписчик чанд ка гарантия дорад чанд ка не бародарон хӯарон касе ки спонсор мешавад нархаш арзонай далечка бинависед ма шумода шуруи хамонда мекунем баъдан гарантия подписчик то есть переход подписчик аз 1000 то 1500 может больше мешавад не ки ама живой подписчик и спонсор касе ки мешавад мехоҳад мисоли розгириш дорад интернет магазин дорад мехоҳад ки мисоли ягонче реклама мекунад ина и подписчикҳо ва ёда дар корай хай касе ки бо мехоҳад ки подписчик бисёртар кунад ина дар гиви ман иштирок кунед ама ҳама живой подписчик нархи навои нархи спонсор арзонай любой одам худша позволят мекунад подписчик бисёр манда дар кор нест боқӣ монда дар паноҳи худо бо